салом алейкум мардуми шарифу риксон, умедворам хуб ҳастед. дар рӯи экран Муҳаммад ТВ-ро дидесин. ира садқаи номи Муҳаммад кунад. Главный мошенник, сутунёр. Дар як видеообращениеш мегӯяд ки мардуми ғариби тоҷик маро ёрдам кунед, ма бозиёма бизгаронам, баъд ягон камбағаламо ёрдам мекунем, ягон каса тӯй мекунем. Ай Муҳаммадиқои Садирдин ягон чи лаънати камӣ надорад. Муҳаммад ТВ, сутунёр. Эфира интизор шав. матра шикастат метавон нигадиай. Ояндаи ту ояндаи Муҳаммадиқои Садирдин мешавад. матра гарантид метавон. Гаранти. Муҳаммад ТВ. Мардум фаҳмид шумо ки ҳастед. ма ҳар як эфирои, не только эфирои шумора, ӯ блогерое ки конкурс мезгаронанд именно дар ҷумҳурияти Тоҷикистон, ҳар як эфирша ма комментария нигоҳ мекунам, уже мардум чимуша ҳуй кард. канали ояндаи миллат бисёр корои хуб анҷом додист. ӯ одамое ки ай номи Бобоҷони 88, главный командири шумо Муҳаммад ТВ, акаш мегӯяд ку як чумора Бобоҷони 88. ӯ одам аз ҷои кор озод шид. Одаме ки ӯ даставерия нишон дод, аз ҷои кор озод шид. Имрӯз Муҳаммад ТВ, сутунёр, эфира интизор шав. Нигадиай. ҳамата дафт мекунам. ман гуфта будам ки 2025 шумои нигадиёро бояд ман аз ютуб дафт кунам. Мошенник, мошенникита кам кар. Фарзанди Муҳаммадиқои Садирдин.